қиссаи бозгашти дурудароз ва пурмашаққати як ҷавони тоҷик ҳамроҳи ҳамсар ва кӯдакаш аз Сурияву Ироқ дар озмуни беҳтарин инъикосгари масоили ифротгароӣ, ҳуқуқи инсон ва озодиҳои динӣ дар Тоҷикистон мақоми аввалро гирифт. Маъсуми Муҳаммадраҷаб, хабарнигори Радиои Озодӣ ва Саодат Исмоилӣ, сардори дафтари матбуоти ҳукумати ноҳияи Ашт соҳиби ҷоизаҳои махсус шуданд ва $500 мукофот гирифтанд. хотири он масалан зиндагии Алишерро нашр кардем, қисса кардем аз ҳаёти ӯ ки ба дигарон дарс шавад ва он нафарое ки мехоҳанд масалан ба давлати исломӣ раванд, бо хондани ҳамин матлаб аз роҳашон баргарданд. озмун дар доираи лоиҳаи тавонмандсозии ҷомеа ба хотири мубориза бо ифротгароӣ дар Тоҷикистон сурат гирифт ва бо ибтикори намояндагии Институти инъикоси Ҷанг ва Сулҳ ташкил шуд. 36 нафар журналистони тоҷик гузаронида шуд ва пас аз ин тренинг мо барои ин гурӯҳи журналистон озмун эълон кардем ва дар маҷмӯъ зиёда аз 110 матлаб имрӯз ба озмун пешниҳод шуд. Саид Раҳмон Назриев ва Зокири Ҳасан дар ин озмун ҷои дуюм ва Фарзонаи Умаралӣ хабарнигори ҳафтаномаи Фараж соҳиби ҷои сеюм шуд. ҳамчунин ҷоизаҳои махсуси Институти инъикоси Ҷанг ва Сулҳ барои касбияти журналистӣ барои беҳтарин инъикосгари мавзӯи ифротгароӣ, ҳуқуқи инсон ва озодиҳои динӣ дар Тоҷикистон, инчунин барои дастгирии ҷавонон ҷоизаҳои махсус таҳия гардид. асоси мавзӯъ ҳамин буд ки занон чӣ гуна ба деиш ҷалб карда мешаванд, онҳо дар он ҷо чӣ гуна саргузашт доранд. Аслан дар ҳамин мавзӯъ буд мо мусоҳиба доштем. масъулони лоиҳа мегӯянд, ҳадаф аз баргузории ин озмун пешгирии ифротгароӣ дар Тоҷикистон, ки ба як хатари ҷиддӣ барои амнияти кишвар табдил шудааст, роҳандозӣ шуда буд. Садҳо нафар солҳои ахир бо гуноҳи ифротгароӣ ва терроризм зиндонӣ шуданд.